раст видеоро сар кардем давом метем. Агар ҳами деволо, ҳами дар, ҳами чизе ҳаста дар ҳамиҷа даҳан медошт, мегуфтад ки чӣ қамон азоб каштагим. Вақте ми иҷа омадам шогирдӣ кор карданем, мо будам 17 сола бачаҳо. Касе қати армяно кор кардагия медонанд ки армяно чӣ хеле одамай. Ҳозир ми намегум, ва ё медонанд. 5 сол қати армяно кор кардагим, азоби хар каштагим. Но зато азоб каштам барои мина ия дарс шидак. Бибинед, дарс. Ҳозир мо ёд гирифтагим, меҳнат мекунем, кор мекунем. Агар ҳозир шумо мина бурда дар дигар шаҳр партоӣ, дар дигар давлат партоӣ, ҳамун устоди ми як гап мегуфтак. Усто гишна мемонад то обеда. Баъд обед всё равно ту ягон кор мекунӣ. Ягон чи сварка мекунӣ, ягон чи сахт мекунӣ, ягон халтур мекунӣ. Одами усто ягон бор гишна намемонад бачаҳо. Меҳнат кунӣ, кор кунӣ, зиндагитона зур кунӣ ки пока хитон зиндагии хитона зур намекунӣ, шумо дар ягон одам дар кор нестед. Аётон наброрӣ. Фақат хитон метавонед зиндагии хитона зур кунед. Всё бачаҳо азиз.